шабона рӯзи гузашта кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон писарбачаеро наҷот доданд. паёмадҳои сел дар роҳҳои ваҳдат, рашт, лахшро бартараф намуданд ва дар баъзе минтақаҳо аз бориши жола пешгирӣ намуданд. аз ҷумла 20 апрели соли равон ба қисми навбадории кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз раёсати корҳои дохилии пойтахт хабар доданд ки дар кӯчаи Шевченко 123 як писарбача миёни ду шохаи дарахт дармондааст. ба ҷои ҳодиса фавран имдодгарони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар шаҳри Душанбе фиристода шуданд. наҷотдиҳандагон барои наҷоти ин писарак аз нарбонди махсус истифода карданд ва то ҷое боло шуданд ки ин писар дармонда буд. маълум шуд ки писарбачаи афсола ба хотири ҷамъоварӣ ва ё хӯрдани тутҳои пухта аз шох ба шох боло шуда ва дар фарҷом роҳи бозгашт ба заминро наёфта миёни ду шохи дарахти тут дармондааст. писаракро беозор аз дарахт поин оварданд. барояш ёрии аввалини тиббӣ низ расонида шуд. ҳамчунин 21 апрели соли равон соати 06:30 субҳ аз баста шудани роҳи мошингарди ваҳдат, рашт, лахш хабар расид. боронҳои пуршиддати шаби гузашта сабаби омадани як сели азим дар ин минтақа шуданд. бино ба гузориши расида сел километрҳои 94-96 роҳро аз сангу шағал ва лоиқа пур кард ва ҳаракати мошинҳоро номумкин намуд. барои бартараф намудани паёмади ин офат техникаи махсуси вазорати нақлиёт ва имдодгарони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҷалб шуданд. соати 09:30 роҳ пурра аз селовардҳо тоза карда шуд. ҳаракати нақлиёт ба ду самт таъмин гардид. бино ба хабари дигар бо мақсади ҳифзи зироатҳои кишоварзӣ аз жола хадамоти жолаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода шаби гузашта бо партоби мушакҳои зидди жола ба абрҳои фазои ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ хатари резиши жоларо бартараф намуданд.